ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Чун ҳамешагӣ сар мешавад навигариёи Етишмариям. Ана дӯстони азиз, ба диққати шумо мерасонам ки чорабиниҳои соли навӣ мо оғоз шудааст. Тӯҳфаҳои соли навӣ дар каталогҳои атомӣ барои шумо пешкаш карда мешавад. Духтарако розыгрышро, конкурсо, обучения ҳама чӣ оид ба ширкати атомӣ. Метавонед анами рақамода бинависед, мо ҳама кораш мода мефаҳмонем. Борҳо гуфтам ки ширкати атомӣ кор карданаш ду кара ду кас мебиёри духтаро, дасти росту чап ва дар 6 моҳ як бор 2800 ё 2000 рубл яъне 200 сомонӣ харид мекунӣ. Кор тамом ҳамихе сар мешава. Одамотам одам мебиёрам ва командаи ту калон шудан мегира, ойликотам ҳамихе калон шудан мегира. Духтараку ойликои ма дар рӯи экран нигоҳ кунед. Аввал ма ҳар ҳафта где-то 20000 амита $100 кор мекардам. Да ҳозир ҳар ҳафта худо ба шукр ма 41000 русӣ, 44000 русӣ ба сомонӣ бигем $200 зиёд $400 кор мекунам. Шумо низ метавонед анам хе пули калон кор кунед. Рости бисёр менависед, мегӯяд ба худса ҷавоб тез ҷавоб дода намешавад. Ма чени имконият ҳар як шумо да ҷавоб додистам. Ма шуморо командаҳои худам, шохаҳои худам мебарам, мемонам, бо назорат мекунам. Ине ки як смс-и шумо да ма ҷавоб надодам, ин маъне надорад ки ма шумо бурдам партофтун дига хати шумо кор накардам. Ма группа дорам худам. Бидроед добавит мешавед, оиди кор ҳамаро мефаҳмонам, то ойлика ёрдамтон мекунам ба шарте ки шумо шавқу ҳавас дошта бошед. Ба шарте ки шумо воқеан хоҳед кор кардан. Просто регистрация шавед равед хоравед намешавад. Дӯстони азиз, барои ҳамин фурсат ай даст надиҳед. Ба ҷои киноҳои бемаънаи тиктоке ки ҳеҷ фоида намеоратона ё лентаи инстаграма просто соатҳош қати варақ задан, ҳамроҳи мо кор кунед. Маҳсулоти беҳтарина мегиред, рӯҳотон тару тоза, ана ойликои нағза мегиред, ай хона нобромада. Рақамҳо дар рӯи экрана бинависед, оиди кор бо ма пурра шуморо мефаҳмад. салому алайкум дӯстони азиз, имрӯза влог ай анами чайпития сар мешава. қати ануш мо ашан омадем, ана шиштем пирожни гирифтем. Ануш мегам ма ду чизкейк мехӯрам. Ма гуфтам ануш мегзарам, мегам мегзарам, ай 130 килоёк. хулоса анҷа шиштем чақчақ кардем, як каса бояд шидат мекардем, хела дер кадак беҳад пирожниҳои бамаза, ай вай аҳсан кондитерская аҳсан чизои нағз мепаза ба маза. Хай ман чанд қашт кофе нахӯрда будам, бо кофе хунук форидаг ман кофе гирифтам. Иқа суҳбат кардем, ядучи амҷа дар кор буд, харидем тайёрӣ ба соли нав. Дӯстои азиз, духтаро ман инҷа обувхарӣ омадам, гелос рафтанӣ шудем, гелос ашан омадем. Хай хулоса ҳоля ман обув нахаридам, ба ҷои обув ма дигар чӣ харидам? духи мен обув намехари бугу? Не, ман духиро харидам, барои ки чанд қамат гашта будам зимистони амин сол феврал январ да ман амиро харида будам. Тамом шид, дига чанд бор мепурсам намеёвад. даже зоир на заказ ай Россия хурданги ту духи заказ мекард, именно ҳамира мада намеёфтак да. ана нав бо ма ёфтам ша харидам, бояд тестер ланвин падаркам кардем. буш зурайнаким дӯстон. Духтарако ана хеле тестер додак ман ланвин свит жасмин, сладкая жасмин, короче мебинем буш чӣ бошад. Ман нағз мебинем аласите вақте мехари тестер метиянта падарка. манижа қати кида ҳамҷа истодия, биёен сурат гирифтестия рахмоналӣ, манижа фаромарз чизи куфтестия ҳама каса. Як соат ма да берин ёро жда дурм дахники.
امروز نمیبروین چی؟ انا тамошобино як донам хали тарелочка барои чи харидам офис харидам 70 сомонда баъд меган ки эй 10 магазин 10 сомай ки тирдо чунки реклама мекунад 10 сомай ман гуфтам мумкини дигар вай дигар нахо ки 10 сомай 70 сомон боша меган не апай хусият анами ҳамоай манизия биё инами дар офис майку ҳамҷа як дуна харидам ҳама меган дар магазин 10 сомай ядаш 10 сомай мегум не дига хела одамо не дар он магазин 10 сомай 10 сомай فردم گرفتگه هم 10 سماه من دیگه бурдагия نه خانه دارم чаша со цветами ина чаша блюдо сервировочное ина их чужой жир сыр духтаро 10 декабр ҳавора бинем чӣ хел кабути хушрӯ мо дар корвон как всегда мо опять корвон мегзарем обязательно бояд фуроем барои ки пробка дӯстони азиз дар салони манижраи ман нишон дидем платья фарда кадом буд платье فردا سعی تا روش کدام میشه بگید уже дода овардиша одам این رستوران بود طوری اسب ما ندیدیم نشنیدیم داشتی توی کی میبروی وای تماشا کنیم سیمینیش روزی خونی داماد روی این بوده سه پلاتیه فاستون خودش این اینا خریده برای رستوران نپوشید وازبین بود дӯстони азизи ман дай нами шави тор дай нами раҳои шикастаги мо зодрӯзи зоир омадистем маманижа не ютубда чиз намекунан ҳеҷ кор неста давҷамха мешинем асан зодуз муборак меге таб мепроем меравем онҷа сияриён анам дӯсто ҳаво яхео просто ту бироварди чизои падаркота дӯстони азиз мо аз одрӯз биромадем рамнали давҷа мечта шадида я мардака мега кинои викинги барин буд ку рагнар кай викинг да калай ма бошам ма киноҳо да памяти намемона одамо даже да памяти ма намемона бози хештаги манҷа мегам нон занака медонӣ дубор хонатон омадаг буд туям гуфти ку рӯ парумон шиштаги хароба ман тухрӣ гуфт я бор дигар манҷа Bani stormunda iştab. Мафтум не ман ҷавоб. Просто ман одаморо бо диққат нигоҳ намекунам да. Касе ки сар кор дорам, ман ора мешиносам. Ай хе папуци дар он вечеринка я ҷоя боше. Хе чизо дар ёди ман намемонад дӯстои азиз. Зоир хайф дистаи мура.